тасаввур кунед дар ин хона шумо якум одам мешавед ки зиндагӣ мекунад, чунки баъд аз таъмир дар ин ҷо ягон кас зиндагӣ нест. Хона бо таъмири нав ва замонавӣ бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Аз ин тараф мости 103, аз ин тараф мости автовокзал. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёри баъд гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем. Чӣ хеле ки мебинед дар назди бино ҷои таваққуфи мошин зиёд мебошад. ин садик асту дар қафоям садику мактаб аст ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ. бинед падъези бино чӣ қадар таъмири зебо дорад ва марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. се хонага кардагианд бо масоҳати умумии 108 метри квадратӣ дар 14 ошёнаи бинои навастройка. худи бино аз 16 ошёна иборат мебошад. бино техпаспорт дорад, бо барқ, об ва отопления таъмин мебошад. хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. баъд аз таъмир ҳоло ҳеҷ кас зиндаякадагӣ нест. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. хона мехаред, медроеду зиндагӣ мекунед. дар 83 микрорайон ҷойгир аст. минтақаи беҳтарин мебошад, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш қарор дорад. нархи хона бошад 1 миллиону 180 ҳазор сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.